салому алейкум, тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. имрӯз ман мехоҳам каме билинчикӣ тайёр кунам барои завтрак ва хостам ки бо шумо тайёр кунам, яъне ки чӣ хеле ки ман тайёр мекунам ва ҳама кас ба фикрам ҳамагон билинчик тайёр кардан метавонанд, вале ки ба тавре ки ман тайёр мекунам мехостам нишон диҳам. ба мо 2 дона тухм лозим мешавад. Манам ин 2 дона тухмама ҳозир лат мезанам. Ман ба миксер кор мекунам, чунки вақтам танг аст, лекин ба дастам карда мешавад агар вақт бисёртар бошад, вале ман айни замон ба миксер мекунам. манам ин 2 дона тухма ҳозир каме намак мекунаму баъдан ба миксер лат мезанамша. рости маҳсулоти ман кам аст, барое ки мо оилаи калон нестем. як 17-18 дона билинчик мешавад ҳар вақте ман тайёр кунам. хай шумо агар ки калонтар бошад оилатон метавонед бисёртар тайёр кунед. на ҳозир лат мезанемша ва баъдан боз мебинем ки чӣ кор мекунем. ман инҷа ман аллакай лат зада шудам ва ҳозир бошад шакарамона ҳамроҳ мекунем. ман чанқа шакар андохтам. рости инҷа ман намедонам 3-4 қошуқ андохта бошам, лекин ман хеле ҳисоб намекунам чанқа. ширинияш кам мехоҳам, барое ки ба сметана ба ягон ширини бад намехоҳам вай кардан хӯрдан, барои ҳамин кам шави шакара лат мезанем. хай ба дастам мешавад, ман барои корам осон шудан ба миксер мекунам. то охири видео бо мо бимонед ва дастгирии моро фаромӯш накунед. подписатсия кунед, лайк монед, комментария нависед. пешакӣ ба ҳамаи шумо раҳмат мегӯм. ман лат зада шудем ва ҳозир бошад ман шир меандозам. шири мо рости камтарак шир гарм кардагиамша, чунки аз холодильник буд. ман ҳайбат будам, то хай бо комнатни температура бошад, гарм карданаш лозим нест. ҳамин номаке шир гарм кардагиам. ҳозир инам меандозем ва баъдан ордамона меандозему ҳамихел кам кам ба миксер лат мезанем. ман барои барои ҳами 3 кас як билинчик мепазам. як 17 дона ҳамихел мешавад. фақат ман маҳсулота тайёр кунам, ҳамихел чикум 17 дона тайёр мешавад, 17-18 дона. хай бо агар бисёртар хоҳед бо бисёртар вай мекунед. ҳамихел ман кам кам орда меандозаму лат мезанам. ордамон ҳал шуд. ҳозир бошад каме сода бо уксус сӯзонда ман дурӯни маҳсулотамонда меандозам ва сода бо уксус барои вай мекунам ки ҳам бушагум мекунад, ҳам тез яъне ки реаксияда медирояд ва кори худша яъне ки чӣ мекунад. барои ҳамин ман сода уксус кадам меандозам. ҳозир намхел қошуқчаи майдада камтар сода гирифта каме уксус болошта мерезам ва меандозам.
чуноне ки мебинед хел ғавсак шуд. Ман ҳозир бошад дар ин оби ҷӯшомада истодагӣ хел ҷӯшида меистад. Ана хеле оба ман меандозам. Ана хел оба гирифтагиам хеле як бакалда. Ман ҳамаша намендозам, вале хел мебинам ки чанд қадар андохтан дар кор, чанд қадар кора ҳамон қадр меандозам. Ман хел тайёр мекунам. Рости беҳад нағз аст. агар шахсоне ки мехоҳанд тайёр кардан марҳамат байнам хеле ваям нағз меша ба оби ҷӯшомадагӣ. ма полниширам ширам тайёр мекунам ва ширам полнине анахел ба оби ҷӯшомадагӣ мендозам ва ин харшам хеле хуб ҳаст. аз ин зиёдтар раш намондим камтаршад мегуфтам ва ҳоло бошад ба пухтанаш шурӯъ мекунем. Манамиқа маҳсулоти мо намеқашид. Ҳамаи ки питока ман нандохтам, ман камтарш андохтам, аз ним камтар. Ва ҳозир бошад ба пухтанаш шурӯъ мекунем. ана ҳозир бошад ма баланд мондагиам алови вая и ҷӯшидагие ва каме хел чӣ мешакам хел сливочный масло мешакам ша. ва хел меандозем акнун. Бисмилlah. Ҳозир якмаш обични якмаш хушрӯъ намеояд. Ба фикрам аз ҳама мехелад. Что пахнет? Чем пахнет? Блинчик. Да. Я люблю блинчик. А украшение сделала? Нет, блинчиков не делаем. А? Нет. Украшение. Манам хеле гирдоша ҳам хеле мекунам. хуб барои гирифтанам осон шавад ва тарафша мегардонем. Рости як блинбазак харидам дар кор, барои ки все равно и майдагӣ мекунам, иҷа барьерои ваймон. намихел ҳозир тарафи дигарша мегирем. Рости тез мешаваду газамона камтар паст мекунем. пасттар мекунем шаки то вай нашава. хел насӯзона. ана якум блинчикмонам мегирем. манамихел шуд. як тарафаш хел, як тарафаш ҳамихел. анакум дуюмиша вай мекунем. манавози дуюмиша вай мекунем. дуюмш аллакай сирф мебиёяд. мана тамошобинони азиз, блинчикҳои ма тайёр шуд. рости то пухтанша духтарам чандаша хӯрд, леки аз ҳамун ду тухму ҳамун ингредиентҳо намеқа чӣ хел гум як 15-20 дона, 15 ё 18 дона намеқа шудан. манамихел мана рости ана ҳамун блинчик базак гири нағзай, барои ки дигар ҷош мулоим аст. намихел мисол агон чӣ намеша. ана мигирдош танаҳои вайда болои чӣ хел гум барьерои ҳамун чида меравад.
намҷош намхел мешел намефуромада. Барои мехоҳам ягон блинчик базаки нағз гирифтан дар кор. Стилем хеле мулоими хушро. Шумо низ тайёр кунед ва албатта ки тайёр кунед, шумо низ пушаймон намешавед, намехел суп сурхак мебиёянд. Хайр тамошобинон, миннатдорам ки то охири видео бо мо будед ва то видеоҳои оянда дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед. Подписатсия, комментария ва лайк монданро фаромӯш накунед. Аз ҳар яки шумо миннатдор ҳастем, шахсоне ки моро дастгирӣ мекунанд ва ба фикрам подписатсия кардан ягон мушкилӣ надорад. Барои шумо ягон чивай нест. Ҳамин як подписатсия кунед ва то видеоҳои оянда. Хайр дӯстон.